ассалому алайкум бинандаҳои гиромӣ, нашри навбатии барномаи иттилоотии ахбору мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон манзуратон менамояд. дар солҳои истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон Наврӯз, Сада ва Меҳргун бо номҳои тоҷикии худ чун мероси ғайримоддии башарият пазируфта шуданд. имрӯз ҷашни Наврӯз дар саросари олам чун василаи асосии муттаҳидӣ, тарғиби сулҳу дӯстӣ ва фараҳ таҷлил мегардад. ҳоло омодагиҳо ҷиҳати дар сатҳи баланд бо риояи анъанаҳои миллӣ таҷлил намудани Наврӯз дар Тоҷикистон идома дорад. Наврӯз Шоҳи Азизулло гузориш медиҳад. ҳамин моҳ феврали соли 2010 дар иҷлосияи 64-уми маҷмӯаи умумии созмони милали муттаҳид қаднома таҳти унвони рӯзи байналмилалии Наврӯз қабул гардид, ки дар он аз ҷумла омадааст 21 март ҳамчун рӯзи байналмилалии Наврӯз эътироф карда шавад. акнун 15 сол аст ки халқияту миллатҳои гуногуни олам дар саросари ҷаҳон ин оини аҷдодии миллати тоҷик Наврӯзро ҳамчун василаи асосии тарғибкунандаи сулҳу дӯстӣ, саодати зиндагӣ ва фараҳ бо шукӯҳу шаҳомати баланд таҷлил мекунанд. ҷашни Наврӯз дар асоси пешниҳоди ҷумҳурии Тоҷикистон ва давлатҳои ҳавзаи тамаддуни Наврӯз мақоми ҷаҳонӣ гирифт. давлатҳои аъзо ва созмонҳои байналмилалӣ барои омӯзиши анъанаҳои марбут ба Наврӯз таҷлил ва гиромидошти оинҳои он изҳори ҳавасмандӣ намуданд. ҳам ҷашни Наврӯз, ҳам ҷашни Меҳргон ва ҳам ҷашни Сада ба феҳристи умумиҷаҳонии ЮНЕСКО дохил шуданд. имрӯзҳо аҳли ҷаҳон донистанд, ки аз гаҳвораи тамаддуни инсонӣ, тамаддунҳое ки инсонро ба ваҳдат, ба дӯстӣ, ба ободӣ, ба тинҷӣ даъват мекунанд, ин тамаддунҳои мо яке аз сарчашмаҳои асосӣ аст дар ҷаҳон. ва ин аз он аст, ки миллати кӯҳанбунёди мо дар тӯри таърих созанда буд, созанда ҳаст ва созанда мемонад. рӯидани гулҳои баҳорӣ дар баландкӯҳҳои Хатлон аз омади ҷашни Наврӯз мужда медиҳад. аллакай дар шаҳру ноҳияҳои кишвар бо риояи оинҳои Наврӯз, шиноидани ниҳоли дарахтон, анҷоми кишту кори баҳорӣ ва тозаву назаррабо кардани кӯчаву хиёбонҳо оғоз гардидааст. дар доираи таҷлил аз ҷашни Наврӯз чорабиниҳои пуршукӯҳ дар Тоҷикистони соҳибистиқлол дар нақша аст. имрӯз ҳар як сокини кишвар бо фараҳ аз ҷаҳонгир шудани тамаддуни омӯзандаи гузаштаи худ ба Наврӯз омодагӣ мегирад. мардуми мо як моҳ пеш Наврӯзро пешвоз мегиранд, шурӯъ мекунанд ба тоза кардани хонаҳо, ба тоза кардани майдонҳо, заминҳоро тайёр кардан. ба табиат аллакай иртиботи мардум бевосита қавӣ мешавад, яъне ки мардум аллакай ба сари заминҳо мераванд. дар Наврӯз мардуми мо бо вуҷуди оне ки шодӣ мекунанд, баҳри дилашон гӯё кушода мешавад, хурсандӣ мекунанд, илова бар ин хеле серкору серташвиш мешаванд, ки ҳамаи ҳамин кору пайкору ташвишҳо бар суди одамизод, бар суди инсоният равона карда шудааст. бинобар ҳамин Наврӯз ҷанбаи умумибашарӣ дорад. барои ҳамин Наврӯз дар гузашта аз ҷуғрофияи мо убур кард ва имрӯз ҳам кулли ҷаҳон ҳамина пазируфт. барои оне ки ин ҷашни Наврӯз барои пешравии инсоният, барои рушди инсоният, ҳатто барои рушди мафкураи инсоният мусоидат мекунад. эътирофи таъриху тамаддуни миллати тоҷик аз ҷониби таҳлилгарону бо нуфузтарин созмонҳои байналмилалӣ собитгари он аст, ки ҷомеаи ҷаҳон ба анъанаву дастовардҳои фарҳангии миллати тоҷик аз тӯли таърих то имрӯз ҳамчун намунаи асосии маданияти баланди инсонӣ баҳо дода, омӯзишу тарғиби онро барои таҳкими сулҳудӯстӣ ва ҳамдилии халқияту миллатҳои олам зарур медонад. имрӯз дар доираи татбиқи сиёсати роҳбари давлат сокинони сарбаланду саодатманди Тоҷикистон бо муттаҳидӣ ва шукргузорӣ аз истиқлолу озодӣ ҷашни Наврӯзро чун меросбарони гузаштаи пурифтихори худ интизоранд. ҷомеаи ҷаҳон таъриху тамаддуни миллати тоҷик ва талқини онро барои таҳкими сулҳудӯстӣ ва муттаҳидии халқиятҳои олам намунаи омӯзиш эътироф намудааст. Наврӯзшоҳи Азизулло, Фарҳоди Восеҳ, Баҳодури Ҳасан, Ахбор. 14 феврал бо иштироки аҳли илму фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Самарқанди ҷумҳурии Ӯзбекистон дар донишгоҳи давлатии Самарқанд бо номи Шароф Рашидов маркази забон ва маданияти тоҷик ва синфхонаҳои омӯзиши забон ва адабиёти тоҷик ифтитоҳ гардид. ҳамчунин олимону донишмандон ва адибони тоҷик аз осорхонаи ин донишгоҳ дидан намуда дар маҳфили ганҷи сухан иштирок карданд. Юсуф Ғанизода гузориш медиҳад. 14 феврал дар идомаи конфронси илмӣ амалии то тавони дӯстонро гум макун дар шаҳри Самарқанд اهل علم و فرهنگ جمهوری تاجیکستان به دانشگاه دولتی سمرقند به نام شراف رشیدوف
ташриф оварданд. олимону донишмандон ва шоирону нависандагони тоҷик нахуст аз осорхонаи донишгоҳи мазкур дидан намуда бо осори пурарзиши фарҳангӣ, намунаи ёдгориҳои таърихӣ ва нигораҳо шинос шуданд. намояндагони вилояти Самарқанди ҷумҳурии Узбекистон ба аҳли илму фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон дар робита ба марҳилаҳои таърихии муносибатҳои бисёрҷанбаву дӯстонаи халқҳои тоҷику узбек дар осорхонаи мазкур маълумот дода, роҳандозии иқдомҳои пешгирифтаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистонро барои густариши муносибатҳои ду давлати ҳамҷавор Тоҷикистону Узбекистон муҳим арзёбӣ карданд. пас он дар институти забон ва маданияти халқҳои осиёи марказии донишгоҳи давлатии Самарқанд ба номи Шароф Рашидов бо иштироки намояндагони сафорати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҷумҳурии Узбекистон, Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон, раёсати донишгоҳи мазкур ва олимону донишмандони тоҷик ҳамоиш баргузор гардид. зимни ин ҳамоиш иштирокдорон вобаста ба мустаҳкам гардидани ҳамкориҳои илмии Тоҷикистону Узбекистон изҳори назар намуда, роҳандозии чунин чорабиниҳои муштараки илмӣ адабиро самараи сиёсати муваффақу ояндабинонаи сарони ду давлати дӯст, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва президенти ҷумҳурии Узбекистон муҳтарам Шавкат Мирзиёев унвон доданд. дар идома дар назди кафедраи филологияи тоҷик ва забонҳои шарқи хориҷии институти мазкур, маркази забон ва маданияти тоҷик ва синфхонаи омӯзиши забони тоҷикӣ ифтитоҳ гардид. маркази забон ва маданияти тоҷик ва синфхонаи омӯзиши забони тоҷикӣ бо дархости раёсати донишгоҳи давлатии Самарқанд ба номи Шароф Рашидов ва дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷониби сафорати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҷумҳурии Узбекистон ва Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон мавриди истифода қарор дода шуд. дар маркази забон ва маданияти тоҷик нигораҳо бо нақшу нигори миллӣ, мусаввараҳои бузургони илму адабиёти тоҷик, намунаи либосҳои миллии тоҷикиву узбекӣ, осори хаттии ниёгон ва беш аз 3000 китобҳои илмиву бадеӣ нигоҳ дошта мешаванд. бо мақсади инъикоси робитаҳои самарабахши Тоҷикистону Узбекистон, ҳамчунин барои муаррифии шоистаи мавзеъҳои таърихиву сайёҳии Тоҷикистон дар ин толор монитори калонҳаҷм насб гардида, наворҳои тарғиботӣ манзури тамошобинон карда мешавад. барои идомаи корҳои илмӣ, ифтитоҳи ин марказ мусоид буда, ҳамчун манбаъ олимони ҷавон метавонанд аз он истифода намоянд. синфхонаи омӯзиши забони тоҷикӣ бо мақсади ҷалби бештари донишҷӯёни донишгоҳ ба омӯзиши нозукиҳои забони нобу шевои тоҷикӣ ифтитоҳ гардида, бо шароиту имконоти мусоид фароҳам гаштааст. синфхона бо дастгоҳу таҷҳизоти лозима аз ҷумла компютер ва монитори калонҳаҷм муҷаҳҳаз буда, омӯзгорони соҳибтаҷриба ба донишҷӯён бо тарзу усули муосир забони тоҷикиро меомӯзонанд. من استاد دانشگاه دولتی سمرقند به نام شراب رشیدوف، پروفسوری کاتدری زبان فیلولوژی تاجیک و زبانهای شرق خارجی هستم. از فن ادبیات امروزی تاجیک و تاریخ تنقید درس میدهم. گشوده شدن همین کابینت و همه روز درس برای من خاطرمان است و همه روز در تاریخ دانشگاه دولتی سمرقند عید است. این به این معنی که گشوده شوی هم کابینت زبان و ادبیات تاجیک، هم مرکزی زبان و مدنیت تاجیک، هم درسخانه تاجیک برای من افتخار است. این همش با شرافت دوستی دو خلق، دوستی دو دولت، دو کشور، با سربری شوکت برهمانش پرزیدنت دولتی ما، با سربری محترم امامالله رحمان پرزیدنت جمهوری تاجیکستان که همین دوستیات آغاز کردن 1000 ساله بود. همین 1000 ساله دوام داده ایستادن، موفق دوام داده ایستادن. در آینده باوری داریم که این بیشتر، خوبتر، بالاتر، خاناتر این دوستی دوام می‌یابد. باوری داریم که همین خیلی کابینت ها با دیگر دانشگاه های کشوری ما باشد و برای ترغیبی مثلا گرفتن ما زبان و ادبیات تاجیک باز حصه گذارند. бо мақсади огаҳии бештар бо ҳаёт ва фаъолияти олимон ва шоирону нависандагони тоҷик дар синфхона тариқи монитор филмҳои ҳуҷҷатӣ ва очерку барномаҳои телевизионӣ ки аз хазинаи кумитаи телевизион ва радиои назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва муассисаи давлатии Тоҷикфилм ба донишгоҳи давлатии Самарқанд ба номи Шароф Рашидов дастрас шудааст, намоиш дода мешаванд.
ҳадаф аз роҳандозии чунин иқдом таҳкими муносибатҳои илмӣ фарҳангии тоҷикистону ӯзбекистон ва густариши ҳамкориҳои олимону адабиётшиносони тоҷику ӯзбек буда, барои омода намудани мутахассисони соҳибкасб, олимони ҷавон ва забоншиносон, ифтитоҳи маркази забон ва маданияти тоҷик ва синфхонаи омӯзиши забони тоҷикӣ заминаи воқеӣ фароҳам меорад. боиси ифтихор аст ки дар донишгоҳи давлатии Самарқанд ба номи Шароф Рашидов кабинети забону адабиёти тоҷик маркази забон ва фарҳанги маданияти Тоҷикистон ифтитоҳ гардид ва гумон мекунам ки кушодашавӣ ё ифтитоҳи ин марказ ва ин кабинетҳо дар робитаҳои навбатии илмию фарҳангии ду кишвари дӯсту бародар, яъне Тоҷикистону Ӯзбекистон саҳифаҳои нав мекушад ва дар ҳақиқат ин кабинетҳо марказе ки кушода шуд дар рушду инкишофи забони адабии тоҷик таъсири мусбат мерасонад. нимаи дуюми рӯзи 14 феврал дар толори донишгоҳи давлатии Самарқанд ба номи Шароф Рашидов бо иштироки шоирону нависандагон ва олимону адабиётшиносони тоҷику ӯзбек маҳфили адабии ганҷи сухан баргузор гардид. дар оғози маҳфил қайд шуд ки имрӯз дар таърихи равобити илмӣ адабии Тоҷикистону Ӯзбекистон боз як саҳифаи тоза оғоз гардид. маҳфили ганҷи сухан дар ҳошияи конфронси илмӣ амалии тотавони дӯстонро гум макун боз шоирону нависандагон ва аҳли илму фарҳанги Тоҷикистону Ӯзбекистонро ба ҳам оварда ба тақвияти муносибатҳои дуҷониба дар ин самт ва табодули таҷриба байни ҳамдигар мусоидат менамояд. ҳамкориҳои илмиву адабии халқҳои тоҷику ӯзбек аз мактаби устоду шогирди Мавлоно Абдураҳмони Ҷомӣ ва Мир Алишери Навоӣ устувор гардида, давоми солҳои охир бо иқдому ташаббусҳои бузургу беназири президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва президенти ҷумҳурии Ӯзбекистон муҳтарам Шавкат Мирзиёев ба марҳилаи сифатан нав ворид шуд ва беш аз пеш густариш ёфта истодааст. агар ба таърихи пайвандҳо ва таърихи иртибототи ду кишвар мо назар кардем, дӯстии ин халқҳо бо номи ду шахсияти бузургу барозандаву маърифатомӯз Мавлоно Абдураҳмони Ҷомӣ ва Алишери Навоӣ такя мекунад ва баргузории ин чорабинӣ бори дигар аз он дарад медиҳад ки воқеан халқҳои ҳамҷавор тарихан пайвандҳои муҳим доранд ва дар таҳкими дӯстии халқҳо ки ҳамеша ин ғоя дар ҷавҳари адабиёти мо таҷассум дорад, барои ин боз ҳам тақвият ёфтани ин дӯстӣ ин робита ин гуна ҳамоишҳо таъсири матлуб мегузоранд ва махсусан барои шоирон, барои адибон, барои олимон баргузории ин гуна чорабиниҳо дар шароити имрӯза барои пеш аз ҳама таҳкими ваҳдати инсонӣ, дӯстии халқҳо ва пайвандҳои муҳками бештари кишварҳои ҳамҷавор нақши муассир хоҳад дошт. роҳандозии чунин маҳфилҳои илмиву адабӣ ки ҳам дар ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҳам дар ҷумҳурии Ӯзбекистон баргузор мегарданд, идомаи мантиқии муносибатҳои дӯстонаву қавии халқҳои тоҷику ӯзбек мебошад. бовар аст ки дар оянда низ чунин конфронсу ҳамоишҳои илмӣ фарҳангӣ роҳандозӣ гардида, дар ин зим муносибатҳои гуногунҷанбаи Тоҷикистону Ӯзбекистон боз ҳам таҳким бахшида мешаванд. Юсуф Ғанизода, Бобоалӣ Тағозода аз шаҳри Самарқанд барои барномаи иттилоотии ахбор. идомаи ахбор. дар раванди бархурдҳои идеологиву тамаддунӣ ташаккул додани худшиносии миллӣ, ҳувияту ифтихори ватандорӣ дар ниҳоди ҷавонон аз шартҳои асосии пойдориву устувории мамлакат ва рушду тараққиёти давлат арзёбӣ мегардад. ҷавҳари худшиносии миллӣ аз дӯст доштани ватан, модар, забон, таърих ва арзишҳои таърихиву фарҳангӣ сарчашма гирифта ба ташаккули шахсияти дорои ҷаҳонбинии солиму пешрафта боис мегардад. идомаи матлаб дар гузориши Зайнуллобиддин Саломиддин. таҷрибаи давлатдории халқҳои олам собит менамояд ки ҳастии ҳар давлату миллат ва рушди озодонаи ҳар фарди он маҳз ба ҳисси милливу ватандӯстии ҷомеа вобастагии амиқ дорад. ҳарчанд худшиносии миллӣ аз гузаштагон мерос мондааст, аммо дар замони соҳибистиқлолӣ марҳилаи нави худшиносии миллӣ оғоз гардид. дар ин давра дар Тоҷикистон вазъи иҷтимоӣ ва иқтисодӣ дигар гардида, арзишҳои моддиву маънавӣ таҳаввул намуд. тавре ки президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ин маврид таъкид намуданд, ҷавҳари худшиносии миллӣ аз дӯст доштани ватан, модар, забон, таърих ва арзишҳои таърихиву фарҳангӣ сарчашма гирифта
با تشکل شخصیت‌های دارای جهانبینی سالم و پیشرفته باعث می‌گردد. هرچند راهی طی نموده تاجیکستان صاحب استقلال در جاده وحدت و یکپارچگی هموار و یکسان نبود، ولی مردم شرفمند تاجیکستان به خاطر تحکیم پایه‌های دولتداری ملی، حفظ مرز و بوم اجدادی، سرجمعی ملت، گسترش فضای صلح و آرامی و تقویت خودشناسی ملی سعی و تلاش‌های بی‌سابقه نمودند. تاجیکان در طول تاریخ به دستاوردهای مادی و معنوی، فطرت فرهنگ آفرین و معرفت بنیاد خود معروف بودند و در جهان معاصر صاحب احترام و منزلت والا در سطح بین المللی می باشند. افتخار از تاریخ کهن بنیاد خویش وقت پیدا می گردد که از آن آگاه باشیم، زیرا ندانستن تاریخ گذشته ملت، فرهنگ و تمدن، زبان، ادب، عرف و عادت و عنعنه‌های ملی در نزد قوم ناآگاه حکم مرده را دارد. امروز ما در مرحله قرار داریم که باید به میراث گرانبهای تاریخ خود ارج گذاریم، زیرا جهان معاصر جهان منفعت هاست. در چنین روند هیچ ملت به خودآگاهی ملی وجود داشتن نمیتواند. از این رو مسئله تربیت نورسان و جوانان در روحیه خودشناسی و وطندوستی در چنین شرایط پیش می آید، زیرا هر قدر که جوانان از گذشته ملت، از شیب و فراز و مبارزه و جان‌نثاری های گذشتگان آگاه باشند، به همان حد حسی وطندوستی در نهاد آنها جوش میزند و بهر پیشرفت وطن عزیز تلاش می نمایند. به گفته کارشناسان در این سمت نقش مکتب و معارف، عائله و محیط جامعه خیلی مؤثر می باشد، زیرا والدان خودشناس نسل خودشناس به دنیا می آورند و آموزگاران خودشناس تلاش می ورزند تا خوانندگان را در روحیه خودشناسی ملی تربیت نمایند. خلاصه در شرایط امروز که فرهنگ‌های مختلف در روند جهانی شوی به زبان و فرهنگ ملی کشورها آمیزش می‌یابند و تا جای بالای ملت‌ها تحمیل می‌شوند، تازه و بی‌گزند نگاه داشتن زبان و فرهنگ، سنت و ارزش‌های ملی مسئولیت ملی و وطنداری است. این مسئولیت باشد بیشتر روی شانه جوانان است. زین‌العابدین سلامی‌دین، مقصد اخبار. امروز хоҷагиҳои ҷамоавию деҳқонии мамлакат муваззаф гардиданд ки кишти зироатҳои асосиро ки ба истеҳсоли маҳсулот, фаровонии бозор ва таъмини корхонаҳои саноатӣ бо ашёи хоми ватанӣ мусоидат менамояд, сари вақт таъмин намоянд. гулчеҳраи саттор гузориш медиҳад. иҷрои ҳадмии дурнамои кишти зироатҳои асосӣ имкон фароҳам меорад ки талаботи истеъмолии аҳолӣ қонеъ гардида, корхонаҳои саноатӣ бо ашёи хоми ватанӣ таъмин, сокинони маҳаллӣ соҳиби ҷойи кору даромади хуб ва аз коркарди ниҳоии маҳсулот ба иқтисоди миллӣ даромади бештар ворид гардад. бо мақсади истифодаи самараноку оқилонаи ҳар қитъа замини корами обӣ ва таъмини бозорҳои истеъмолӣ бо маҳсулоти босифати ватанӣ, имсол хоҷагиҳои деҳқонии ҷумҳурӣ муаззаф гардидаанд ки иҷрои кишти зироатҳои асосӣ аз ҷумла пахта, картошка, сабзӣ, пиёз ва ғалладонагиҳоро саривақт таъмин намоянд. موافقی ترکیب کشتی که از اداره کشاورزی به خواجگی ما پیشنهاد شده است. خواجگی باید در میدان 20 هکتار پخته، 5 هکتار غلازور و 3 هکتار سبزیجات گوناگون و اینچنین در میدان 4 هکتار نمودهای کشت و باغداری را گذراند. با این خاطر ما علاقه کشتی تیرمو یعنی که کشتی غلط‌ها را گذراندیم. امروز علاقه کشتی پیازی دیره یعنی پیازی که در دوره تیرمو زمستان جمع‌آوری میشه و برای ذخیره دوره تیرمو زمستان پیش می شده است کش گذرانده استیم و روزهای نزدیک البته با دیگر نمودی سبزیجات ها نیز آغاز می نماییم. امروز در مقیاس جمهوری نزدیک 200,000 خوجگی‌های دهقانی فعالیت می‌نمایند که در استحصال محصولات با صفت واردات عوض کننده و به صادرات نگرانیده شده سهم می‌گذارند. در اساس دستور سپارش‌های اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای معظم ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان و نقشه چاره‌بینی که از طرف کمیته دولتی اداره زمین و گئدرزی جمهوری تاجیکستان دسترس گردید، ما با همراه کارمندان کمیته اداره زمین، کارمندان جماعت و مقامات اجرایی حکومت دولتی نوحه عبدالرحمن جامعی با هر یک خوجگاه دهقانی شخصا واخورده کارهای فهماندهی اوید به اجرای دورنمای کشتی پخته، کارتوشکا، پیاز، سبزی و غله‌دانگی گذرانده ایستادیم. این حال تا امروز زیاده از 95% زمین استفاده برندگان پورا آگاهی دارند
و هر یک زمین استفاده برنده وخورده برای اجرای دورنمای کشتی زراعت ها هر یک زمین استفاده برنده عهدهدار گردیدند که نقشه دورنمای کشتی پخته، کارتوشکا، پیاز، سبزی و غله‌دونگی را به پررگی اجرا می‌نمایند. در ناحیه عبدالرحمن جامی 13994 گکتار زمین کارم آبی موجود است که به سهمداران 2537 خواجگی‌های دهقانی برای استفاده ثمره بخش و عاقلانه وابسته کرده شده است. سهمداران خواجگی دهقانی دوبیده در اختیار خود 32 گکتار زمین کارم آبی دارند که همه ساله استفاده با ثمر آن را تأمین می‌نمایند. در خواجگی در میدان 4 گکتار بنیادی باغ‌های میوه‌شان به صادرات نگرانیده شده به راه مانده شده است. امسال باشد خواجگیداران مقصد دارند که در 20 گکتار زمین کشتی زیر پلیونکگی پخته را گذرانیده از این حساب ثمره خوبی اقتصادی به دست دارند. به خاطر استحصال مواد با صفت غذایی در زمین‌های باقی مانده سهمداران خواجگی سبزیجات و غله‌دانگی کشت می‌کنند. امروز در خواجگی دهقانی دوبیده کارهای به شکل ضروری نهال درختان زردآلو که میوه‌شان به صادرات نگرانده شده است موافق توصیه متخصصان ساحه به راه مانده شده در یک قسم زمین‌ها به خاطر استحصال محصولات بروقتی و تأمین بازار با سبزیجات تر و تازه برای شینانیدن و پرورش و استحصال پمیدار و بادرنگ و قلمفور شیرین آمادگی می‌بینند. البته ما همچون خواجگیدار همچون یک کشاورز همه ساله دقت به آن می‌تیم که اون محصولات هایی که در بازارهای محل طلبات زیاد با اونها هست کشتی همون نمود زیرات ها رو براه مونیم و در پرورش آن نیز تکنولوژی موثری کشاورزی رو براه مونده حاصل بلند و همچنین از نقطه نظر اکولوژی تازه یعنی با استفاده از نوری‌های میکرو و ماکروبیولوژی از پاره‌های محلی از دیگر نمود موادهایی که از نقطه نظر شیمیایی بی‌ضرر هستند با استفاده برده پرورش انمون زراعت‌ها رو براه مونیم چون که امروز جامعه ما یعنی مردم تاجیکستان با موادهای کشاورزی بس محصولات‌های کشاورزی از نقطه نظر اکولوژی تازه نهایت احتیاج دارند و این رو ما کوشش می‌کنیم که در عمل تطبیق نماییم. کشاورزان تلاش می‌نمایند که همه ساله میدان گرمخانه‌های موسمی و دائم عمل کننده را وسیع نموده از این حساب درآمدی بیشتر به دست آورند. موضوع دیگر جهان معاصر رو به تکنولوژی نوین نمیتوان تصور کرد زیرا هر یک سمت فعالیت انسانیت علاقمند به استفاده تکنولوژی شده است اما تکنولوژی معاصر از انسان استفاده درست و مقصدناک رو طلب دارد. با اندیشه متخصصان استفاده زیادی تلفن‌های موبیلی بر روان و جسم انسان و مناسبت‌های اجتماعی آن ضرر جدی و جبران ناپذیر می‌رساند. مهرابی عبدالستار گزارش می‌دهد. телефонҳои мобилӣ ба як ҷузъи ҷудонашавандаи зиндагии мо табдил ёфтаанд. онҳо на танҳо воситаи муоширатанд, балки манбаи ахбор, фароғат ва ҳатто воситаи кору таҳсил мебошанд. онҳо иртиботро осон мекунанд, ба иттилооти фаврӣ дастрасӣ медиҳанд ва вазифаҳои рӯзмарраи моро сода мегардонанд. аммо дар паси ин дастовардҳои технологӣ хатари ҷиддие нуфтааст, ки аксарият онро нодида мегиранд. истифодаи зиёди телефонҳои мобилӣ метавонад ба саломатӣ, равонӣ, муносибатҳои иҷтимоӣ ва ҳатто муҳити зист зарар расонад. телефонҳои мобилӣ мавҷҳои электромагнитӣ мебароранд, ки метавонанд ба узвҳои инсон таъсири манфӣ расонанд. истифодаи тӯлонӣ ва бидуни таваққуфи телефон метавонад боиси бемориҳои гӯш ва чашм гардад. телефонҳои мобилӣ мавҷҳои радиошударо интиқол медиҳанд, ки метавонанд ба кори майна таъсир расонанд. таҳқиқотҳо нишон медиҳанд, ки истифодаи барзиёди телефон ба бемориҳое чун саратон, бемориҳои асаб ва ҳатто коҳиши қобилияти хотира алоқаманд аст. аз рӯи олимоне ки тадқиқот гузаронданд дар давлатҳои аврупо ташкилоти умумии ҷаҳони тандурустӣ муайян намуданд ки телефони мобилиро ҳангоме ки мо истифода мебарем аз 10 то 60 дақиқа барои барқарор намудани масунияти бадан на кам аз 8 то 14 соат бояд мо истироҳат кунем. лекин мутаассифона имрӯз бисёр дар байни волидайн як омили барои ором намудани фарзандон волидайни кӯдакон телефони мобилиро дар дасти кӯдак метиҳанд. аз тарафи ташкилоти умумии ҷаҳони тандурустӣ
муайян намудан. Якум ин аст ки тез хасташавӣ, дуюм асабхастагӣ, сеюм масалан муайян намудан яке аз зарари манфии ҷиддие ки ба организми инсон оварда мерасонад, ин омоси хушсифати майнаи сар мегӯянд, яъне майнаи сар. Масалан телефони мобилиро агар мо зиёдатар ба тарафи рост ё гӯши чап истифода барем, дар ҳамон маврид бисёртарак вохӯрда мешавад, ташхис карда мешавад. дидани экрани телефон барои тӯлонӣ боиси хасташавии чашм ва коҳиши диққат мегардад. аз ҷониби дигар радиатсия метавонад фаъолияти майнаро суст кунад ва боиси бемориҳои гуногуни асаб гардад. нури кабуди экранҳои телефон сатҳи мелатонинро паст карда ритми табиии хобро вайрон мекунад. онҳое ки пеш аз хоб телефон истифода мебаранд аксар вақт аз бехобӣ азият мекашанд. дар вақти истироҳат бояд телефони мобилӣ ки мо ҳамаи мо шумо медонем аз худ як майдони магнитӣ ба амал меорад. ин майдони магнитӣ чӣ таъсири зараровар бар бадани инсон дорад? якум дараҷа ин ҳамун масъулияти бадани инсоне ки мубориза мебарад ба он микробҳо вирусҳое ки ворид мешавад ба организми мо, ҳамин масъулияти баданро паст мекунад. тавсияи табибон ба тамоми шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон ки ҳангоми истироҳат, ҳангоми хоб рафтан телефони мобилӣ масоҳат бояд ки на кам аз 1 метр аз ҷои нишаст, ҷои хоб бояд дур бошад. ва ин қоидаҳои масалан оддӣ дар назар метавад, лекин бисёр як аҳамияти калони барои бадани инсон дорад. агар як оддитарин зиёда аз 30 дақиқа мо бояд агар сари телефон ёки сари компютер нишастем, на кам аз 2 соат бояд мо истироҳат кунем, лекин ин қоидаҳо кам риоя мекарданд. ва аз ҳамин лиҳоз кӯдаконе ки бисёр ба истифодаи телефонҳои мобилӣ ҳастанд, мо агар назаре кунем бисёр як асабхастагӣ, бисёр як кӯдаконе ки ба ҳама бемориҳо гирифтор мешаванд, тез яъне ҳамон масъулияти бадани ҳамин кӯдакон бисёр паст мешавад. вақте ки масъулияти бадани инсон алал хусус аз наврасон кӯдакон паст шавад, тез гирифтор ба ҳама он бемориҳое ки мавсимӣ аст гирифтор мешавад ва паст шидани иштиёқ ва ҳамин омилҳое ки ҳастанд оварда мерасонад бемории вазнин, яки омоси хушсифати майнаи сар оварда мерасонад. истифодаи зиёди телефон метавонад ба кори ҳаррӯза ва таҳсил таъсири манфӣ расонад. бояд гуфт ки ҳангоми хоб рафтан набояд телефони мобилиро ба худ наздик гузошт. аз рӯи ҳисоботи омории танзимгаронии алоқаи мобилӣ тақрибан 70% истифодабарандагон дар як рӯз зиёда 30 дақиқа гуфтугӯ мекунанд. албатта хуб мешуд ки ҳар як нафар дар як рӯз камтар аз 30 дақиқа гуфтугӯ кунанд. истифодаи оқилона ва ба меъёр мувофиқи ин дастгоҳ метавонад зарари онро кам намояд. ҳар яки мо бояд кӯшиш кунем ки вобастагӣ аз ҳад зиёди худ ба телефонро кам карда бештар ба воқеияти зиндагии худ таваҷҷӯҳ намоем. бинандаҳои азиз, ин буд нашри навбатии барномаи иттилоотии ахбор. хайр, саломат бошед.